Чо неси такси заргар қарабулой неси такси заргар неси такси қарабулой бачо де на пишти бузори фарғунай на де даромадгоҳи чорум де бачо даромадгоҳи чорумай ина бачо бе пишти бузори фарғун я оригам мегум даромадгоҳи чорум медоре даст чап мегард даст чап се мегард ина бачо ина де ина иса ё телевизор полиция сог мекард амҷа ина такси пеш такси гаран ина бачо ина ҷа такси қарабулой ина ҷа гаран ина бачо менварамад бузори фарғун дукони 84 де на дукони 84 даромадгоҳи 4 надем бачо марама успехне биина ина бачо марҳамат ден даромадгоҳи 4 мем бачо даст ча мегардем се нози шумо тонитам марҳамат мем бачо бозори фаровон дукони арсаем магазина ина бачо би даромадгоҳи 4 марҳамат бин аксия кардагим лубохи телефоно овардагим соати 7 сар бачо барои шумо имрӯз барвақт хистем ки камера кином ки бидонед ин 84 ина лубохи телефон ҳаста овардагӣ манархи арзон бо плюс телефоне канатона битен болоштум тен телефоне пачкатуртуна бачо марҳамат ина ин ҳамаи модели телефонро овардагим бин бачо за штора аксия кардагим 5 сому бачо марҳамат ина наушнико 30 сому марҳамат